далер кунчи хона нишаста зор-зор гиря мекард. ҳамин вақт модараш давида омада ӯро ба огуш кашида гуфт ки писарчонам, боз ки туро ранчонид. Очачон, ман мурдан мехоҳам. чаро ин тавр мегуйи писарчонам? Охир мани маслуку нотавон ба ки дар кор ҳастам. ин хел нагӯй, худоро қаҳраш меояд. наққоши одамӣ худи худованд аст. модарҷон, магар ба хотири маслук таваллуд шудани ман падарам туро партофта нарафт? боз мегӯӣ ки ман зиндагӣ бикунам? барои киву чӣ зиндагиамро идома бидиҳам? писарҷони ширини ман, ин хел нагӯй. нисо ашки чашмонашро поккунон ба хонаи дигар гузашт. қалбаш ин дам мегирист. ӯ зери лаб гуфт: худоё, маро бубахш. аммо писари маслуқи ман сади зиндагии ояндаи ман шудааст. ҳатто падараш аз ӯ рӯ гардонидааст. чӣ кор кунам? сари сахтамро ба куҷо барам? пеши чашмони нисо рӯзи тавлиди писараш ҳувайдо гардид. баъди ҳомиладор шуданаш шавараш бозам меҳрубонтар гашта дар гирдаш парвона буд. хурсандӣ мекард ки ҳамсараш барояш фарзанд таваллуд мекунад. хусуру хушдоман низ аз хурсандӣ ҷои нишасти худро намеёфтанд. рӯзи таваллуди далер барояш гӯё дар зиндагиномааш хати батлон кашид. ҳангоме ки дар таваллудхона тифл ба дунё омад, овозаш набаромад. нисо каме сарашро бардошту ба момудоя нигоҳ карда пурсид ки бача аст ё духтар. момудоя бо як афсӯсу бораҳмӣ ба чеҳраи ӯ нигариста гуфт ки ҳоло аз ҷои хестани шумо мумкин нест, писарча таваллуд шуд. нисо аз шунидани ин сухан хеле хурсанд шуду ба момудоя гуфт: шаварам дар поён мунтазир аст, ин хушхабарро ба ӯ расонед, ӯ шуморо ҳадя медиҳад. майлаш, ғамгинона гуфт момудоя. ҳамшираҳои шафқат низ маънидорона ба модари тифл менигаристанд. лаҳзае пас садои чиростии тифл баланд шуд. нисо мехост ки тифли аввалинашро ба огӯш бигираду ӯро меҳрубонӣ намояд. аммо момудоя таъкид кард ки ҳоло вазъи тифл он қадар хуб несту ӯро ба шӯъбаи дигар мебаранд. нисо аз ин суханони ӯ сахт ҳаросиду аз ҷояш давида хест. рафта тифли парпешро ба огӯш кашида бӯсиданӣ шуд. аммо ин тифл ба тифлҳои муқаррарӣ монанд набуд. дар пешониаш як чашм дошту як пояш набуд. нисо аз даҳшат дод зад: ин писари ман нест. қариб ки ин лаҳза тифлро ба замин афтонад. ҳамшираи шафқат тифлро аз дасти ӯ бо зӯрӣ гирифта ӯро ором кунонид. нисо то 3 рӯз ба тифл наздик намешуд. ҳатто аз макондани тифл даст кашид. вале як нафар ҳамҳуҷрааш ӯро насиҳаткунон гуфт ки фарзанд хоҳ маъюб бошаду хоҳ солим доди худо аст ва ношукрӣ карданаш касофатӣ меорад. барои ҳамин инсон бояд шукр кунад бо доди худо. нисо баъди ин суханони зани хиратманд каме ба худ омад. аммо ҳанӯзам шавараш намедонист ки писараш оддӣ таваллуд нашудааст. рӯзи 4 шавараш тифлро аз наздик диду дод зад. баъди ба хона овардани зану тифлаш носир дигар умуман ба ӯ аҳамият намедод. гӯё ки нисо бо кӯдак дар ин хона вуҷуд надошт. хусуру хушдоман ҳатто наздиконаш муносибаташонро бо ӯ дигар карданд. нисо ба тифл менигаристу баъзе лаҳзаҳо мехост ки ӯро буғӣ карда кушад. аммо боз мейли модарӣ ғалаба карда ӯро аз васвасаи шайтонӣ боз медошт. далер ба синни 2 солагӣ қадам монду падар аз хона баромада рафт. носир хонаро ба номи нисо гузаронида гуфт ки ман дигар бо туву кӯдаки маслуқи якчашма зиста наметавонам. нисо баъди рафтани шавҳар дергоҳ ба худ наомад. далер ҳарчанд маъюб бошад ҳам бо ақли расояш дили модарро тасаллӣ медод. нисо ба тақдир тан дода ба ҳайси фаррош дар корхонаи қаннодӣ ба кор даромад. далер бо як чашмаш китобхониро ёд гирифта доимо дар ҷустуҷӯи илм буд. модар ӯро дар хона нигаҳ медошту таъин мекард ки ба кӯча набарояд, чунки дар кӯча одамон ӯро озор дода якчашма мегуфтанд. далер ҳангоми хурд буданаш ба ин суханон аҳамият намедод. аммо баъди 16 сола шуданаш эҳсос кард ки табиат ӯро муқаррарӣ наофаридааст. айби модарзодиаш ӯро ангушнамои мардум карда буд.
ба нисо хостгор мебаромаду писари маслуқи ӯро дида зуд аз фикрашон бармегаштанд. нисои ба меҳру муҳаббати мард муҳтоҷ аз зиндагии танҳояш ба дод омада гоҳ худкушӣ кардан мехост. далер ин ҳолати равонии модарро дуруст дарк карда ба ҳуҷраи хобаш даромада соатҳо гиря мекард. нисо оҳи сарде кашиду аз дил гузаронид ки дигар барои бахташ намесӯзад. тақдираш ҳамин писари маслуқ будааст. далер рӯз ба рӯз бузургтар шуда аз зиндагиаш худро дилгиру дилшикаста дарк менамуд. ба чизе ҳавас надошт. ба оина нигариста гӯё махлуқеро медид. нисо доимо поида мегашт ки мабодо писараш қасди худкушӣ накунад. далер мисли дигар ҳамсолонаш ба мактаб рафтан намехост. рӯзе ба хонаи нисо дугонаи давраи мактабиаш бо духтараш ба меҳмонӣ омад. ин духтари зебои қадбаланди дугонаи модараш ба як дидан ба далер писанд омаду ошиқи ин духтар шуд. нигина нахустин бор далерро диду ҳаросид. медонист ки писари дугонаи модараш маъюб аст, аммо намедонист ки то ин дараҷа даҳшат аст дидани ӯ. далер ба чашмони обӣ нигина нигариста мисли мум об мешуд. мехост ки бо тамоми овоз дод зада гӯяд ки муҳаббати аввалин ба дилаш хона кардааст. нисо пайхас кард ки писараш ба ин духтарак ошиқи шайдо шудааст, аммо дар ин бора чизе гуфтан намехост. баръакс аз ҳамин рӯз оғоз карда аз дугонааш худро дур мегирифт, чунки аз писари маслуқаш андеша мекард. мабодо гӯяд ки нигинаро ба занӣ мегирам, он гаҳ нисо чӣ кор мекунад? охир мавлуда ҳеҷ гоҳ духтарашро ба писари маслуқи ӯ нахоҳад дод. далер аз ишқи ниҳонии нигина мисли шам месӯхт. нисо аз ваҷоҳати ӯ пай мебурд ки писараш рӯз аз рӯз хазон шуда истодааст, аммо чорае надошт ки пеши роҳи дили ошиқи писарашро бигирад. рӯзе далер худаш назди модар нишаста гуфт ки очаҷон, ман дигар сабр надорам, ё мемирам ва ё нигинаро ба ман гирифта медиҳед, вагарна худамро мекушам. нисо баъди ҳукми қатъии писар ба хонаи мавлуда омад. нигина бо чашмони варамида дарро кушод. салом духтарам, модара дар хона аст? бале холаҷон, дароед. ташаккур духтарҷон, тинҷӣ аст? охир чашмонаш сурху варамида аст. ягон ҳодиса рух дод? не холаҷон, дароед, марҳамат, модарам дар хона аст. он рӯз дугонааш мавлуда ӯро хеле хуб пазироӣ карда гуфт ки духтарам ба як ҷавони зандор ошиқ шуд. акнун ин тифлро исқоти ҳам кардани аст, аммо духтарам гиряву нола дорад ки тифлро таваллуд мекунам. дугонаҷон, одамон ба ҳоли ман механданд. зиқ нашав, гуфт нисо ба дугонааш мавлуда. ман барои маслиҳати тӯй омадам. барои кӣ дугонаҷон? пурсид мавлуда. барои далерҷонам охир. охир далерат маслуку якчашма аст. ин вақт нигина ки суҳбати онҳоро мешунид, давида омада гуфт ки очачон, ман ба писари холаам ба шавҳар мебароям. тифлро фақат монед ки таваллуд шавад. ин таклифи нигина ба ҳарду дугона писанд омаду дар тараддуди тӯй шуданд. нисо ба далер рафта ҳақиқати ҳолро фаҳмонид. далер гуфт: очаҷон, ман айби калони модарзодӣ дорам, аммо ман хушбахтам ки нигинаро дӯст медорам ва ин муҳаббати бузург насиби ман гаштааст. боз беҳтар аст ки ӯ тифлро аз дигар нафар таваллуд мекунад. охир оянда шояд аз мани маслуқ ягон тифли маслуқи дигар таваллуд шавад. барои ҳамин ман фарзанди ба дунё омадаи нигинаро мисли гавҳараки чашм эҳтиёт хоҳам кард. ман розиам. тӯи нигинаву далер хеле хоксорона гузашт, аммо нигинаи ҳушёру зирак дар дил тамоман нақшаи дигаре дошт. ӯ бо дӯстдоштааш маслиҳат карда нақша кашиданд ки то таваллуди кӯдак нигина дар хонаи шавҳар мемонад. баъди тавлиди тифл нигина аз шавҳараш ҷудо шуда ба назди саид меояд. саид ки аз ҳамсараш сахт метарсид, пинҳонӣ каме бадтар ӯро зани дуввум карданӣ буд. баъди тӯи нигина ҳомиладориашро баҳона карда ҳаргиз намегузошт ки далер ҳатто дасташро гирад. бо далер дар як хона мисли ду дугона буданд. далер ки ӯро самимӣ дӯст медошт, ба ҳама ҷабру ҷафояш тоқат мекард. нигина ҳамин ки далер наздаш омада менишаст, он тарафтар менишасту рӯяшро гардонида мегуфт ки нафасаш мегирад. ба ту чӣ шуд азизам? пурсид далер. ҳеҷ чиз не,
ҳамин ки рӯи хунуку якчашми калони бадвоимаи туро мебинам, дилам беҳазур мешавад. ин тифли бад набоз натарсад. ин хел нагӯй, нигинаҷон. ҳарчанд ин тифл аз ман набошадам, ман ӯро аллакай дӯст доштам ва баъди таваллуд шуданаш мисли фарзанди худ медонамаш. нигина соати таваллудро сахт интизорӣ мекашид. далер кӯшиш мекард ки ба чашми ҳамсараш камтар намояд. барояш басанда буд ки нигина дар хонаашон аст. модараш аз дидани ин аҳволи писари маслукаш даруннокӣ сӯхта хокистар мешуд. аммо чорае надошт. далер пинҳонӣ аз модараш шуғли ҳайкалсозӣ дошт. баъди ба нигина ошиқ шудану ӯро зан карда овардан дар дилаш ният кард ки барои азизи дилаш як ҳайкал месозад. дари устухонаашро маҳкам карда аз субҳ то шом ба ҳайкалсозӣ машғул мешуд. модар медонист ки писараш рассоми моҳир аст, аммо намедонист ки ҳайкалсозӣ ҳам шуғли дӯстдоштаи ӯст. далер барои сохтани ҳайкали ҳамсари дӯстдоштааш тамоми вақташро бегоҳиҳо сарф мекард. нигина бошад бо баҳонаи сайругашт дар ҳавои тоза ба назди собиқ ошиқаш рафта бо ӯ нишаста суҳбати ширин мекард. ошиқаш рӯзе пурсид ки бо шавари якчашмаат чӣ ҳол дорӣ? Нагӯй, дилам кадом рӯз аз даҳшат торс мекафад. ин якчашма сахт дили маро гирифтааст. чашми диданаш надорам. гумонам ки аз гулӯяш дошта буғӣ карда кушамаш. тоқат кун ҷонакам, тифл бояд сиҳат таваллуд шавад. нигина шабҳо баъзе вақтҳо хеле дер ба хона бармегашт. нисо медонист ки келинаш бо ошиқи аввалаш во мехӯрад, вале аз тарси он ки ӯ баромада наравад чизе намегуфт. далер чанд бор ҳайкали нигинаро ба анҷом расонид, аммо ба худаш ки на он қадар писанд омад, онро шикаста аз нав шурӯъ мекард. нигина бори пинҳонӣ аз шикофии дар ба кори ӯ диққат дода ногаҳон ҳайкали нимсохтаи худро дид. якбора дилаш ғамгин шуд. охир ӯ далерро чашми дидан надошт, аммо далер барои ишқи поки худ аз ӯ ҳайкал месозад. шабона бори аввал ҷогоҳашро паҳлӯи далер партофта оҳиста ба гӯш ӯ гуфт ки гарчанде худованд ӯро маслук офарида бошадам, аммо нисбати мардони зебосурат дили бузурге дорад. чӣ гуфтӣ, нигинаи ман? аз хурсандӣ чӣ гуфтанашро далер намедонист. мегӯям ки ту беҳтарин мард ҳастӣ. нигинаҷон, медонам ки ту маро бад мебинӣ ва барои ту дардовар аст ки маро ҳар рӯз бинӣ, вале ман туро бо тамоми вуҷудам дӯст медорам. ҳамин як ҷони ширине ки худо додааст насиби ту бод. ин тавр нагӯй, далерҷон. гунаҳгорона сарашро хам кард нигина. нигина акнун бо далер дӯсти наздик шуда буд. бо якдигар ҳазлу шӯхӣ мекарданд. нисо ин хушбахтии онҳоро дида хурсанд мешуд. тавлиди тифл ҳам наздик шуд. далер аз хурсандӣ барои тифли ҳанӯз ба дунё наомада рафта бозичаву либос харид. нигина ин меҳру муҳаббати ӯро нисбати худашу кӯдак дида ҳайрон мешуд ки ин қадар далер дили софу дардошное дорад. вақти тавлиди тифл ба назди падари кӯдак рафт, аммо ӯ гуфт ки занаш аз ишқбозии онҳо хабар ёфтаасту ӯ хоҳони таваллуд шудани кӯдак нест. нигинаҷон, кӯдакро бурда исқоти ҳамл кун, ба ман дарди сар лозим нест. ту девона шудаӣ? охир то тавлиди тифл ҳамагӣ 1 ё 2 рӯз мондаасту халос. пас барои ту на ман дар кораму на кӯдак. ин қадар номард будаӣ. ман бо ҳамон якчашма рафта зиндагӣ мекунам, аммо ба назди ту ҳеҷ гоҳ бар намегардам. нигина бо дидаи шашқатор ба хона омад. шабона дардаш оғоз шуду ба фиғон даромад. нисо бо далер оземасар мошини ҳамсояро киро карда ӯро ба таваллудхона бурданд, аммо аз байн 3 рӯз гузашту нигина таваллуд кардан натавонист. далер аз гирди таваллудхона дур намешуд. духтурон муайян карданд ки дар зами фишори хун доштани нигина ба дарди санги гурда мубтало аст ва ҳангоми оғоз шудани дарди зодан гурдаҳояш қариб ки аз кор мондаанд. баъди тавлиди тифл ки писарча солим буд, муддати 3 рӯз духтурон барои наҷот додани нигина аз марг талош карданд, аммо оби аз гурда рафтаро барқарор карда натавонистанду нигина ҳатто барои тифлаш боре нигоҳ накарда аз олам гузашт. далер бо нисо писарчаро ба хона оварда обозӣ даронданд. далер ӯро аз даст намегузошт. номашро бо муҳаббат нишон гузошт. модари нигина гуфт ки ин тифл ба ӯ дар кор нест. ин тифл сархӯр будааст ки сари модарашро хӯрд. аммо далер аз модараш зорӣ кард ки тифлро ба номи ӯ гузаронад.
акнун Далер соҳиби писари зоибақлу боодобест ки ӯро дар кӯча ва дар мактаб таърифу тавсиф менамоянд. то имрӯз нишон гумон мекунад ки Далер падари аслии ӯст. وقتی مرا دیگر با قلمی سیاه نکشه قلم کش در هیچ جای دنیا. وقتی مرا دیگر با قلمی سیاه نکشه